марҳилаи аввали пайдоиш ва хуруҷи малах дар заминҳои чароғоҳ ва доманаи талу теппаҳо мебошад. Ба таъкиди мутахассисони соҳа, дар ин марҳила ки синни 1 арзёбӣ карда мешавад, имкон аст ки бо истифода аз зархимикатҳои лозима хуруҷи ин ҳашароти зараррасон сари вақт пешгирӣ карда шавад. пайдоиши малахи марокашӣ дар талу теппаҳо хеле зиёд ба мушоҳида мерасад. баҳри пурра несту нобуд кардани ин ҳашароти зараррасон имрӯзҳо аз ҷониби мутахассисони филиали давлатии муассисаи экспедитсия бар зидди малахи вилояти Хатлон корҳои безараргардонӣ бо маром идома дорад. баҳри пурра несту нобуд кардани ин ҳашароти зараррасон техника ва заҳрхимикатҳо дастрас гардида, мутахассисон кӯшиш карда истоданд ки пеши роҳи чунин ҳашароти зараррасонро сари вақт бигиранд. ҳамасола аз оғози фасли баҳор дар баъзе минтақаҳои доманакӯ ва чароғоҳҳо пайдоиши малахи марокашӣ ба қайд гирифта мешавад. тибқи иттилои масъулини соҳа, дар сурати сари вақт пешгирӣ накардани хуруҷи малах, ин ҳашароти зиёновар ба масоати зиёди марзҳои корам ва боғу чароғоҳҳо паҳн гардида зарари ҷиддӣ хоҳад расонид. дар асоси нақша чорабиниҳои ситоди мубориза бар зидди малах, имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавии ин ҳашароти зараррасон рӯи даст гирифта шудааст. тибқи иттилои масъулини филиали муассисаи давлатии экспедитсия бар зидди малах, ин ҳашарот баъди 5 марҳилаи афзоиш ба тухмгузорӣ шурӯъ мекунад. дар сурати сари вақт пешгирӣ накардани пайдоиш ва хуруҷи он метавонад сол аз сол масоати пайдоиши он бештар гардад. хуруҷи малах имсол дар ноҳияи 5 рӯзи 16 марти соли 2025 ба қайд гирифта шуд ва айни ҳол коркарди химиявии зидди малах дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти ноҳия давом дорад. барои пешгирии ин малахи марокашӣ айни ҳол дар ноҳия 25 нафар кормандони мавсимии филиали муассисаи давлатӣ сафарбар карда шуданд. дар қатори инҳо инчунин кормандони хоҷагиҳои деҳқонӣ, заминдорон, чорводорон ва аҳли деҳаҳо сафарбар карда шуданд. барои сафарбар намудан ба ин чорабинӣ аз тарафи филиали муассисаи давлатӣ техникаҳои зарурӣ, техникаҳои бо асбобҳои махсус ҷоёзнуда шуда таъмин гардиданд. мо тамоми кӯшишро ба харҷ медиҳем ки имсол паҳншавии малах дар ноҳия пешгирӣ намоем. зимни боздид аз доманакӯҳо ва талу теппаҳои мавзеи саламсои ҷамоати деҳоти меҳвари ноҳияи 5 маълум гардид ки имрӯзҳо хуруҷи малахи марокашӣ дар ин минтақа мушоҳида мешавад. ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавӣ ва дар макони тухмгузорӣ несту нобуд кардани ин ҳашароти зараррасон аллакай аз ҷониби масъулони соҳа чораҳои мушаххас андешида шудааст. тавре мутахассисони соҳа иброз медоранд, ҷиҳати мубориза бар зидди малах ва безараргардонии он аз ҳоли ҳозир бояд чораҳои оҷилӣ андешид. хуруҷи малах сараввал асон дар ҳамун доманакӯҳое сар мезанад ки расиши афтоб тезтар аст ва барои ҳамин барои пешгирӣ намудани ин ҳашароти табиӣ бештар зарур аст ки мо боз заҳрхиматкро сари вақт истифода барем. яъне дар синни аввали афзоиши малах мо бояд он коркард кунем то ки ба синни дигар нарасад. бинобар ин дар минтақаҳои хуруҷи малах тадбирҳои зарурӣ бо истифода аз усулҳои муосир идома дошта, мутахассисон дар якҷоягӣ бо гурӯҳҳои мубориза бар зидди малах ба тариқи механикию агротехникӣ бо истифода аз маҳлулҳои химиявӣ мавзеъҳои хуруҷи малахро коркард карда истоданд. мавриди зикр аст ки имрӯзҳо чораҳои безараргардонӣ аз ҳашароти зараррасон ва пешгирӣ аз паҳншавии он дар ҳама ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи 5 ба роҳ монда шудааст. дар ҷамоати деҳоти сурхқалъаи ноҳияи хуросон бо иштироки олимону мутахассисони соҳа тариқи техника ва дастӣ корҳои безараргардонӣ бар зидди малах гузаронида шуд. мутахассисони соҳа дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия дар масоати беш аз 5000 гектар пайдоиши малахро мушоҳида намуда, то имрӯз 220 гектари онро пурра коркард намуданд. бо ибтикори масъулин барои анҷом додани ин тадбир дар баробари мутахассисон, сокинону кишоварзон низ ҷалб гардида, корҳо ба таври дастаҷамона идома дорад. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва экспедитсияи малахи вилояти Хатлон имрӯз дар ноҳияи Хуросон корбарӣ яъне бар зидди малах аз 19 март соли равон ҳаррӯза ситоди доим амалкунанда рафта истодааст. кормандони экспедитсияи малахи ноҳияи Хуросон зиёда аз 5000 гектар заминҳои чароғоҳро ба қайд гирифта мушоҳида шудааст. аз ин то имрӯз зиёда аз 220 гектар заминҳо бар зидди малах яъне коркард карда шуда бартараф карда шудааст.
дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ низ аз ҷониби мутахассисон дар масоҳати 3450 гектар пайдоиши малах ба қайд гирифта шудааст. ҳоло малах дар синни 1 қарор дорад ва он бояд саривақт коркард ва нестнобуд карда шавад. мутахассисон изҳор медоранд ки дар сурати ба синни 4-5 расидан нестнобуд кардани малах душвор гардида хароҷоти иловагиро талаб менамояд. малах дар синни 1 қарор дорад. мо як бор дорупошӣ кардем, маъриа якум бор коркард рафта истода, баъди 5 рӯз пас бо дуюм коркарда мекунем. ай рӯзи ҳами 19-уми март мушоҳида шуд ки малах дар ноҳияи Хуросон пайдо шуд. мо коркар карда истодем, ба хотире ки вай дар синни 4-5 пар буроварда парвозӣ мекунад. дар синни ҳами майдакиш мо нобуд кунем, зарар намерасонад хоҷагӣ қишлоқ. дар натиҷаи гузарондани мушоҳидаи мутахассисон то ин давра дар ноҳияҳои Данғара, Фархор, Ҳамадонӣ, Панҷ, Кушонён, Ҷалолдини Балхӣ, Абдурахмони Ҷомӣ, Хуросон, Вахш ва шаҳри Левакан дар масоҳати умумии 10093 гектар пайдош ва хуруҷи малах ба қайд гирифта шудааст. бо истифода аз техника ва таҷҳизоти зарурӣ дар шаҳру ноҳияҳои зикршуда коркарди кимиёвии марҳилаи якуми малахи пайдогардида гузаронида шудааст. дар мавсими имсола мувофиқи мушоҳидаи пешакӣ бояд дар масоҳати 80260 гектар коркарди кимиёвӣ бар зидди малах гузаронида шавад. тибқи иттилоъ то имрӯз дар масоҳати 900 гектар коркарди кимиёвӣ аз ҷумла дар минтақаи Бохтар дар масоҳати 660 гектар ва дар минтақаи Кулоб дар масоҳати 240 гектар бо истифода аз техникаҳои дорупошӣ ва 210 дорупошаки дастӣ гузаронида шудааст. мавриди зикр аст ки корҳои нестунобудсозии ин ҳашароти зараррасон зери назорати ҷиддии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ситоди мубориза бар зидди малах қарор дорад. дар ҳудуди ноҳияи Абдурахмон ҷоим барои нест ва нобуд кардани ҳашароти зараррасони малах як техникаи калон мавҷуд аст ва 7 нафар мутахассисони соҳаи малах мисол кор ва фаъолият карда истодаанд. мо кӯшиш мекунем ки то ба синни 2-3 расидани малах бо воситаи қувваи корӣ ва техникаи заҳрпошак онро нест кунем. ман як ҳамчун корманди мавсимӣ тасмим гирифтам ки барои нест нобуд кардани тамоми ҳамин ҳашароти зараррасон саҳми худро мекунам. на ин ки як мо кормандони мавсимӣ, балки тамоми аҳолинишин ва хоҷагиҳои қишлоқ баромада тамоми ҳамин саҳми худро ва мегузаронам. ба гуфтаи мутахассисони соҳа дар сурати идома ёфтани тадбирҳои мубориза бар зидди малах ва пешгирӣ аз паҳншавии он метавонад садҳо гектар марзҳои кораму чарогоҳҳо ва боғу минтақаҳои сарсабзи шаҳру ноҳияҳоро аз зарари малахи марокашӣ ҳифз намуд. худойдоди Раҷаб, Абдурозиқи Маҳмадшоҳ, Улуғбеки Карим барои барномаи ахбор.